салом дӯстони азиз, видеои имрӯзаи мо дар бораи активатсия кардани Windows 10, яъне ки чуноне дар поёни экран мебинед аллакай Windows-и мо активатсия прасидестай. чӣ гуна ҳами Windows-а активатсия мекунанд шумода нишон метем. хуб, сараввал ворид мешавем ба этот компютер. аз ин ҷо бошад интихоб мекунем диски S. диски S ҳангоме ки ворид шудем, ворид мешавем боз ба папкаи Windows. хуб, дар папкаи Windows ки дохил кишидем, ҳамин хел поён мием. чуноне мебинед дар болояш мушаки мо ҳаст. KMS Auto як бор зер мекунем даами ва да. равзанаи дигаре дар ин ҷо пайдо мешавад. чуноне ки нишонаи мушро дар борояш мебинед, активатсия Windows. дар ҳами як бор зер мекунем, каме мунтазир мешавем ва аллакай Windows-и мо активатсия шуд. агар хоҳем боз аз ҳамин дохил активатсия офис, яъне барномаҳои офисиро низ активатсия мекунем. хуб, зер мекунем ва каме мунтазир мешавем. хуб, бародарони азиз, аллакай ҳарду инҳо активатсия шуданд ва аз ин ҷо мебароем ва менигарем ба поёни экран. аллакай Windows-и мо активатсия шудааст, яъне ки тақрибан дар муддати 20 сония метавонем ки ҳарду инҳоро активатсия кунем. бародарони азиз, видеои мо ба шумо маъқул шуда бошад, дар видео лайк монед ва дар канал ҳатман обуна шавед. фикрҳои худро дар комментария нависед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳи пок бошед.